рӯзи 20 декабр бо пахши як изҳорот Бонки Миллии Тоҷикистон гуфт ки танзими кори терминалҳои қабулкунандаи пардохтҳо то охири соли ҷорӣ ба охир мерасад ва қабули пулҳои нави коғазӣ ҳам дар ҳамаи онҳо бемаҳдуд ҷараён хоҳад гирифт. Бонки Миллӣ менависад ки баъди ба муомила бароварда шудани пулҳои коғазӣ арзишашон 10, 20, 50 ва 100 сомонии намунаи соли 2017 бо дар назардошти унсурҳои иловагии ҳимоявӣ дар бархе терминалҳо мушкили шинохти ин пулҳо пеш омад. Айни замон пулҳои коғазии мазкур дар ҳудуди кишвар ҳангоми ҳисоббаробаркуниҳо бе ягон маҳдудият мавриди истифода қарор доранд, менависад Бонки Миллии Тоҷикистон ва эътироф мекунад ки якчанд ташкилоти қарзӣ то ҳол ҳангоми қабули пулҳои коғазии намунаи нав тавассути терминалҳои худкор ба мушкилот дучор шудааст. Ин ниҳод гуфт ки бо сабаби носозиҳои техникӣ дар фаъолияти таъминоти барномавӣ терминалро ба истеҳсолкунандааш барои такмил баргардонданд ва муваққатан таъминоти барномавии пешина ба кор андохта шуд. Ин носозиҳо қарор аст то охири соли ҷорӣ бартараф шавад. Дар Тоҷикистон дар маҷмӯъ 1518 адад терминалҳои худкори хизматрасон барои ҷамъоварии пардохтон насб карда шудааст ки беш аз 60% онҳо қабули пулҳои коғазии намунаи соли 2017-ро бе ягон мушкилӣ таъмин мекунанд.